салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. Духтаракон навори имрӯза ҳаст, бозам анами намуд барашгоҳи новинкаи дизайни сер санг. Духтаракон нархошон 190 сомонӣ. Нархи донашаи обтон гирем бояд чи арзон мекунем. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистонда. Ина духтаро дизайни навбон. Ҳама бори новинка ҳай. Ами зарда метиенма. Ина нигоҳ кунед духтаро. Бори нав. Нархошо 190. Бо дигарша. Камтар дуртара навор кардан қимтара духтаракон. Ина духтаро бо як дизайни нави фасони дигар. Ина духтаро ай наздиктар нишончим ба зебтар мебе. 190 сомон кадомиш маъқулай духтаро. Скриншот када ватсапымда пардоим. Тарзи доставкарам не рассветка дошта. Тарзи доставкара пирра када ватсапда мефаҳмонам. Не тигриёр мепрсен духтаро тамом шуда буд, алакай боз омад. Айни ҳол дорем духтаро. Айн сета ранг будай. 3-4 ранг будай духтаро. Мана. Кабуд, сабзу кабуд дошта ин духтаро. Дизайни бои. چیزی که در نوار دیدین دختره امروز نوار بود 190 سومونه براشگاه ها. انا دختره با عرب گل. Алло. Лава.